азизмо сайфуллоева ин гулҳои сунъиро дар канори гулҳои нимхушкаш барои таскини дилаш гузоштааст. ӯ ба гулпарварӣ шавқ дорад. ҳар баҳор бо оби барфу борон гул шинондаву парвариш мекунад. аммо гулҳояш дар фасли тобистон аз гармӣ ва беобӣ хушк мешаванд. зебу зинат ба хумон мекунем ки бо тобистон гармӣ мекуна, беобӣ мекуна, қоқ мешава. не ки гулпарвар ҳастему, не ки ба охир намерасонем, чӣ кор кунем? ай беовира, ай хушкира. ин сокини деҳаи ганҷинаи ҷамоати эсанбой ҳар қатра обро сарфакорона истифода мебарад, чун деҳаи онҳо аслан ба оби нӯшокӣ дастрасӣ надорад. деҳаи ганҷина яке аз 11 рӯстои ҷамоати эсанбой дар 75 километрии душанбе аст ки бо камбуди шадиди об мувоҷеҳанд. дар деҳа танҳо оби шур ҷорист ки барои обёрии замин ва ҳайвонҳои хонагӣ истифода мешавад. неми қадиқ мекашем, гоҳ ҷанг ҷанҷол меша, гоҳ гудакорро мезананд, холӣ меранд хонаҳо. як кашокаш ҳоли бегаҳ шува агар ҳисоб думайда илаби о. маҳмуд сайфуллоев ки давраи наврасӣ ва ҷавониашро дар ҳамин минтақаи беоб пушти сар кардааст, хотираҳои талхеро ба ёд меорад. мегӯяд модари ҳомилааш дар гузашта ҳам маҳз ба хотири набуди об ки роҳи дуру дарозро барои овардани он тай мекард, сари фарзанд рафт. об ки набоша ҳаёт нест. пештарок хадди 10 километр рафта об меовардем. даврое ки техникаҳо набуданд, чизе набуданд. хоҳини бо техникаҳо пайдо шудан, бо рафта айдайро об мебаранд. ҳар сокини ин деҳа дар ҳавлияш ана ин гуна чоҳ дорад. дар фасли зимистону баҳор бештар аз оби борону барф захира ва онро истифода мебаранд, аммо дар тобистон маҷбуранд оби тозаро бихаранд. 600 сум мерава. ҳамин 2 мошин об дар як моҳ бемалол нами оилаи махдуш. ма мисол 1 келон доруму 7 фарзанд дорум, хай худаму шавҳарам 10-11 нафарем. 2 мошин об дар як моҳ мера. фақат барои хӯрдану либос шудану хӯрок пухтану таъмин. фақат барои об? фақат барои об. мераса? не намераста. як худам кор мекунам. ҳамчу муаллима шуда кор мекунам. 800 сум маош дорам. намереса. мушкили об дар ин минтақа дар ҳолест ки ҷамоат дар канори рудхонаи кофарниҳон воқеъ аст. мақомоти маҳаллӣ мушкили набуди оби пок барои чанд деҳа дар ин ҷамоатро тасдиқ мекунанд ва мегӯянд онҳо бо даст додани имконият ва ҳам ба таври ҳашар ба кандани каналҳо шурӯъ мекунанд ки имкон хоҳад дод тавассути он аз дарё ба деҳаҳо об биёяд. азизмо сайфуллоева ки 50 соли охири умраш дар ин макони беоб гузаштааст, ҳанӯз ҳам умед дорад ки рӯзе ба деҳаи онҳо об меояд ва гулҳои парвардаи ӯ дигар хушк намешаванд.